гуфт ки ин нафарҳо дар муддати 3 сол дар асл ҷои регистратсияи шумо дар як ҷо ки набошад, шиноснома ва раводӣ ҷои наве ки кушода кишидагия дар шаҳри Душанбе, ҳолатҳоеш ҳастае ки документ надошта боши Россия буброй. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав. Пешниҳоди Думаи давлатии Русия ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат то охирша тамошо кунед. Чихеле ки медонед, сезони грин-карта пир кардан сар мешавад. Нафарҳое ки мехоҳед хитона номнавис кунед барои ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сафар кардан, рақамҳоро дар рӯи экран мемонем. WhatsApp-шда бинависонед, ба шумо ҷавоб мегардонанд барои грин-карта пир кардан. Ва фикрам ки информация дар ин бора доред. Вақте ки грин-картаро бурд мекунед, шумо ба монанде ки гӯё вид на жительство доред, озодона бе ягон проблема ба Америка сафар мекунед. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо пешниҳоди сахттар кардани тақдими шаҳрвандӣ ба хориҷиҳо дар Федератсияи Русия. Раиси Думаи давлатии Русия пешниҳод кардааст ки қоидаи додани шаҳрвандӣ ба хориҷиҳое ки соҳиби ҳаққи иқомат ҳастанду ҳамсари рус доранд сахттар карда шаванд. Ба пешниҳоди он муҳлати ҳаққи гирифтани шаҳрвандии Русия барои ин гурӯҳи хориҷиё бояд на 2, балки 3 сол бошад. ӯ бовар дорад ки қоидаҳои хориҷиҳо барои дар фурсати кӯтоҳ гирифтани шаҳрвандӣ ва аз мавриди издивоҷи расмӣ вале ғайривоқеӣ пешгирӣ карда мешавад. Яъне ки раиси Думаи давлатии Русия пешниҳод кард, ҳар нафаре ки ба воситаи ЗАГС мехоҳад ки паспорти Россияро бигирад, гуфт ки ин нафарҳо дар муддати 3 сол бояд ки шаҳрвандии Русияро бигиранд. ба чӣ хотир ин тасмим пешкаш шуд? Ба хотире ки ҳозир рейдҳо ташкил шудагианд барои фиктивни брак. Нафарҳое ки танҳо барои гирифтани шаҳрвандии Русия мисол мераванд дар Федератсияи Русия ЗАГС мекунанд бо ягон зани рус ва дар асл якҷоя зиндагонӣ намекунанд. Ҳозир рейдҳои ҳамиё ки рафтаесай ва болои ҳамин раиси Думаи давлатии Русия гуфт ки ҳар касе ки бо тариқи ЗАГС паспорти Россияро мегирад, дар муддати кӯтоҳ дода нашавад. Яъне ки дар муддати 3 сол дода шавад. Нафарҳое ки фиктивни брак доред, шумо мисол будонед ки ҳозир рейд дар ҳамин мавзӯъ рафтаесай ки дар ба задани ному фамилияро проверка мекунанд, дар асл ҷои регистратсияи шумо дар як ҷо ки набошад, аллакай ана ҳамин маълум мекунад ки шумо дар ҳақиқат як ҷо зиндагонӣ намекунед ва дарҳол ҳуҷҷатҳоро аннулировать мекунанд. Ҳозир ҳамин чиз ҷиддӣ рафтаесай рейдш, дар ҳамин масъала бо эҳтиёт бошед ва дар умум бигирем агар ҳар ҳуҷҷатгузориҳое ки мекунед бо роҳи қонунӣ бикунед, ба манфиати хитон мебошад ки боз мушкилиҳо болои сари шумо камтар меояд. Хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, комментарияҳоро мехонем бо диққат гӯш кунед ва ба саволот ҷавоб бигиред. Барои шумо авиакассаи арзон дар кор боша, агар рақамҳошон рӯи экранда меброяд, айно мимма гап занед, ба тамоми самтҳо арзон ва дастрас мегиранд, кортона буд мекунанд. Авиакассаи боваринокай. Қаҳрамон нависонда. Акай Сорбон обод бошӣ. Тоҷикистон ба пеш. Зинда ва сарбаланд бошем. Нафарҳое ки моро ҳар рӯз тамошо мекунед ва нафарҳое ки моро дастгирӣ мекунед. Як нафари дигар нависондай: салом бародар. Як чиза пурсум. Вайни учёта намонем. Аннулировать мекунанд ё ин ки не? Бале, ҳозир вақте ки шумо дар вайни учёт намемонед дар Федератсияи Русия хитона, вақте ки паспорти российский дошта бошед, агар ҳамин нафарҳоро паспортошона аннулировать мекунанд. Азиза нависондай: салом акаҷон, илтимос ҷавоб диҳед. Мо бо вид на жительство гаштем, основания надорем. Чӣ хел кунем ки соҳиби гражданствои РФ шавем? Вақте ки основания надорем, мисол муҳлат ки ба охир расид, аввалан ки вид на жительстворо гирифтем, баъди вид на жительство ба охир расидани муҳлаташ, мисол бе основаниярам шумо метавонед ки он паспорти Россияро дастрас бикунед. Ҳомидов Шуҳрат нависондай: то 2 моҳа бояд трудовой договор ва уведомление кунӣ. Накунӣ, баъд автоматически аннулироватш мекунанд. Патента бародар. Бале, дуруст қайд кардӣ ва мо ҳамин чиза дина дар масъалаш гап задем ки вақте ки шумо патента бо трудовой договор ба МВД уведомление намекунед, мисол рейд рафтаесай то ҳозирам мегиранд аннулироватш мекунанд. Гарадской нависондай: ассалому алайкум бародар Сорбон. Ма паспортма проверка кардам. Въезд ҳуяй гуфтам. Рафтам аз Жуковский гардонман. Қариб 1 сол шуд кучода конкретна проверка мекунанд. Як санҷем паспорт монад. Савола ҷавоб диҳед. Аз ҳама ҷое ки мисол тамоми линияҳоро проверка мекунанд ба шумо меган,
шиноснома ва раводӣ ҷои наве ки кушода кишидагие дар шаҳри душанбе ҳамунҷа мерен муроҷиат мекунен ва отпечатки меспорен барои шумо ҳамаша аниқи дақиқша меган. Абдуллоев нависонда савол: ман тоҷикистон омадагим 1 моҳ шид, сум 1 моҳашам надодам, бо месӯза патентам ҷавоб тиҳем. Бале, аллакай месӯза. Як нафари дигар нависонда 3 моҳ пеш аз Санкт Петербург ба Тоҷикистон омадам. Аз аллатая карона қарздорам. Бо метавонам рафта Санкт Петербург ва ба давомаш чӣ мешавад? Мемонад омадан ё ин ки не? Қарз инагда метавонад сабаб шавад ки шуморо запрет навиз кунанд. ё аз рӯи қарз метавонанд инагда шуморо ба Россия даромада намонанд. Мисол одами хатарнок ба ҳисоб мерен, агар тибқи қонунш бигирем. Ба ҳамин хотир ҳар чизе ки шумо қарз мегирен ба ӯҳдаи хитон мегирен, ура пардохт бикунен. Ва ҳозир хитон медонен ки даже бе ҳами причинаҳорам бисёри мардума аз рейс мегардонанд. Як нафари дигар нависонда ассалому алайкум бародар. Ҳамин трудовой договора то чанд моҳа мумкинай карданаш. Вақте ки мисол патент мегирен шумо то 2 моҳа муҳлат дорен ки ҳамин трудовой договоратонам туғрӣ бикунен, ҳар душа уведомлит бикунен. Ҷасур нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман дар Тюмен кор мекунам, документ надорам. Ман соли оянда омада метавонам ё ин ки не? Ай то соли ояндара худованд розӣ боша ва зиндаву саломат боша ҳама агар мисол ҳолатҳоиш ҳастае ки документ надошта боши ай Россия боброи таможни контролда ягон чи намепурсанд. Леки бо ҳолатҳое ҳастае ки документ надошта боши пешниҳод карда натони документҳоро ҳамунҷош намегиранд, запрет мекунанд. Мисол и зависид ай тақдирта. Абдулхайров нависонда номеротонро нависем бародар ва телефон фаҳмонтон. Савол табуна мизарамиҷа мо мехонем ва мефаҳмем, ҷавоб мегардонем. Худо хоҳад. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То наборҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.